сардии ҳаво ва яхбастани қубурҳои обгузар боиси сӯрох шудани он гардид. об беҳуда ва ғайримақсаднок ҷорӣ аст. Дар як маҳаллаи чашмаи арзанаи шаҳри Хуҷанд 7 ҳолати сӯрохии қубурҳои обгузар мушоҳида карда шуд, ки оби нӯшокӣ беҳуда ҷорӣ аст ва ҳатто ба роҳи нақлиёт гард баромада ях бастааст. Сокинон мегӯянд, як ҳафта мешавад, ки вазъият чунин аст. об соат ки додост ку турбо ях кадост кафи дос сарахалде тук мевана ҳамаш киштиги сон ин пеш бо авли дақасан шахтиги бу об набуд мен бо башбори мен яхоб шуд ҳама ҷо киштиги. ин мавзеъ нуқтаи дуюми сӯрохии қубури обгузар аст. он низ дар минтақаи чашмаи 3 кумитаи маҳаллаи чашмаи арзана қарор дорад. сокинон мегӯянд, вақте субҳ хестем, оби нӯшокӣ наздик то ба 500 метр ҷорӣ буд. чоҳи об, ки колодес меноманд, пури об буд. ҳатто об аз чоҳ баромада то ба поён ҷорӣ гардидааст. ин дар ҳолест, ки ҳавлии сокинон оби нӯшокӣ надорад, чунки қубурҳои обгузар ях бастаанд. نیست خواننده چهار شباز اب نیست تلفن که دیتا می مراجعت نه ایجا تلفن که دیگه همون نه ایجا تلفن که دیگه همون نه اینا یک دیده نتیجه برآورده مسئله خلق دیده برای مسئله آب بشه آب نشان کی تامین کنن خلق با محدود کنن از سبب اون تربا ماندی آب یخ میکنن داولی نمیشد یخ کده میکفت تربه زمستان بخوام آب ساعت دادم کم باشه برای یخ نکردنش ҳисоби ани сабаб мекунад 10 градус 12 градус кунук шуда шавад. Обгузарро акум просто ҳисоби ҳами яхкадагиш об ромдосагиш ва мо бошка кукдоскамоне обгузар набошад акум яхкадагиш пробовалаш. аз рӯи таҳлил ва мушоҳидаҳои гурӯҳи корӣ маълум гардид, ки дар 3 минтақаи маҳаллаи чашмаи 3 қубур сӯрох гардида об ҷорӣ мешавад. агар пурра маҳаллаи чашмаи арзанаи шаҳри Хуҷандро таҳлил кунем, 7 ҳолати сӯрохии қубури обгузар ба қайд гирифта шуд. сокинони маҳаллаи чашмаи арзана, хусусан минтақаи чашмаи 3-юми шаҳри Хуҷанд оби нӯшокӣ надоранд. об ҳамагӣ 3 соат вақти бегоҳ интиқол дода мешавад, аммо қубурҳои обгузар бинобар сардӣ ях бастанд ва таркиданд, сӯрохӣ пайдо карданд. обҳои нӯшокӣ то ба поён наздик 300 метр ҷорӣ шудааст, вале сокинон ҳанӯз ба об дастрасӣ надоранд. дар ҳамин ҳол аз корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд облканал иттилоъ доданд, ки на танҳо маҳаллаи чашмаи шаҳр, балки дар тамоми маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд бинобар сард будани вазъи обу ҳаво сӯрохии қубурҳо ба чашм мерасад. кормандони ин коргоҳ баъди гирифтани маълумот сари вақт ба ҷои ҳодиса рафта барои дубора барқарор намудани хатти оби нӯшокӣ корбарӣ мекунанд. шаҳри Хуҷанд минтақаи чашмаи 3 ҳозир ҳузур дорем. садамаи оби барои бартараф кардани садамаи оби гурӯҳи кори умури диспетчери корхонаи воҳиди давлатии Хуҷанд обуканал ҳозир кор карда истодаанд. баъзе ҳолатҳо шуд, ки ҳамин сармо ҷудоям хунук омад. баъзе қубурҳое ки аҳолӣ бе меъёри сохтмонӣ гузарондагӣ, ҳамин ҳолатҳо вуҷуд омад, ки ях када кафида истодааст. ҳамирӯз дар чашмаи 3 зиёда аз 4 садамаи ҳамин хел ҳаст, ки ҳамошон меъёри сохтмон риоя накарда корбарӣ кардагӣ. ҳамирӯз омда дидем, ки қубур гузарондагӣ соҳибаҳои ҳавлӣ нестиянд. ҳамирӯз хай чӣ ки бо набошад, ин вазифаи мо ҳамина бартараф мекунем барои исроф нашудани об. аз шаҳрвандо эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки мана ҳафтаи омадагӣ ҳаво гарм мешавад. баъзе ҳолатҳое ки бевосита ҳамин обҳои рафтаги кӯчӣ мебинанд ва мекунанд, ба умури диспетчерии мо занг зананд ба телефони 92 845 02 64. сари вақт мо ҳаракат мекунем бартараф кардани ҳамин садамаи обро. рӯзи 8 январ бошад, гурӯҳи кории барнома аз рафти оби худҷории роҳи микроноҳии 8 навори бешаҳр омода намуда
пахш карданд. баъди пахши навор кормандони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд обулканал ба ҷои ҳодиса рафта сӯрохиро маҳкам намуданд то оби полезӣ беҳуда масраф нагардад. як навори бешаҳр нишон дода шуд ки дар шаҳри Хуҷанд дар микрорайони 8-12 як мисли қубурҳои обгузари шаҳри Хуҷанд кафида ях кардагӣ. мо тасмим гирифтем ки ҳамуша ба худаш ҳамин садамаҳои бартараф кунем. вақте ки гурӯҳи садамимии кори соати 10 шаб 22 шаб ба кор баромада ҳамин садамаҳои бартараф кард, дида баромадем ки ин ҳамаш чӣ мегӯяд нуқтаҳои оби майдончаҳои полезӣ вақте ки ҳар як дарахтҳои шаҳр нишон аз тарафи корхонаи ободонӣ шинонда шудааст, капли решение мегӯянд ҳамина гузарондагӣ аз сабаби ҳаво сард шуданаш ҳамин турбаҳо ях карда дина баъд аз обед рӯзи гузашта баъд аз обед ҳаво камтар плюсовой шуд, ин қубурҳо гашта яхаш об шуда ҳамин баромад. локин аз тарафи Хуҷанд обуканал якбора ин навора дида фавран омада 7 нуқтара мобайни 1 соат бартараф кардем. ҳаво ки сард шуд об ях мекунад. қубурҳои обгузар ки ба меъёрҳои стандартӣ ҷавобгӯ нест сӯрох мешавад. нуқтаҳои обгузарро на мутахассисони соҳа яъне кормандони Хуҷанд обуканал балки худи сокинон бо ҷалби мутахассисони кироя ба ҳавлӣ ва кӯчаашон гузарондаанд. ин ҳолат боиси сар задани мушкилиҳои пайдар ҳам дар сардӣ ва ҳам дар гармӣ мегардад. аз ин рӯ масъулини Хуҷанд обуканал сокинонро огоҳ мекунад ки ҳангоми гузарондани оби нӯшокиву полезӣ бояд ба идораи обтаъминкунӣ тариқи ариза муроҷиат намоянд то корҳо хубу босифат ва ба меъёрҳои стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯ гардад. дар ин ҳолат сӯрохиву таркишҳо кам рух дода сари вақт низ пешгирӣ карда мешавад. гузориши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.